нақши маорифи пойтахт дар баланд бардоштани маърифати зидди коррупсионии аҳолӣ таҳти чунин унвон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии назди сарёсати маорифи шаҳри Душанбе ҳамоиш доир гардид. зимни ҳамоиш баён гардид ки фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 3 августи соли 2021 таҳти рақами 222 дар бораи стратегияи давлатии муқовимат бо коррупсия дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 қабул гашта. оиди иҷро ва татбиқи ин фармон дар тамоми зинаҳои соҳаи маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ва зерсохтори он як қатор нақшачорабиниҳо роҳандозӣ шуда мунтазам амалӣ гашта истодаанд. баргузории ҷаласаи якҷояи маорифчиёни пойтахт бо шахсони масъули агентии назоратии давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсияи ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳодат медиҳад ки барои пешгирии ҳар гуна фасод алалхусус муқовимат ба коррупсия дар соҳаи маориф корҳои зиёде ба анҷом расидааст. қайд гардид ки худи коррупсия дар соҳаи маориф мушкилоти муҳимро ба бор меорад. алалхусус ин паст шудани сифати дониш, кам шудани имкониятҳо барои дастрасӣ ба таҳсилоти ройгон, деформатсияи шуъури ҳуқуқӣ дар байни муҳассилин оварда мерасонад. ин мушкилот моро водор менамояд ки роҳи раҳоӣ ёфтан аз ин фасодро ҷустуҷӯ намоем. яке аз ин роҳҳо истифодаи интеллекти сунъӣ мебошад. бисёр як мавзӯи муҳим ва мубрамро ба миён гузошта ва тамоми он иштирокдорон як баҳраманд шуданд ва он амалҳое ки бар зидди коррупсия аст, он амалҳое ки имрӯз бояд иҷро карда нашавад, аз он парҳез намоянд ва дигар масъалаҳои мубраме ки имрӯз доғи ҷомеа аст ба миён гузошта шуда бо кормандони коррупсия, яъне саволу ҷавоб ва дигар масъалаҳое ки масалан дар самти пешгирии зидди коррупсионӣ ба миён оварда мешавад ба роҳ монда шуд. гуфта шуд ки рафти раванди омӯзонидан ва гузаронидани корҳои илмӣ ва таълимӣ, ташвиқотию тарбиявӣ ва амалӣ бо ҷалб намудани мутахассисони соҳаи илм ва маориф бештар тариқи зеҳни сунъӣ, намоиши роликҳо оид ба оқибати фасод, дарсҳо бо лавҳаҳои машваратӣ ва ғайра, инчунин фаҳмондадиҳии қонунгузорӣ ва ҳифзи ҳуқуқи инсон ҷиҳати мубориза бо коррупсия дар соҳаи маориф бояд ба роҳ монда шавад ки ба натиҷаҳои назаррас оид ба кам шудани фасод хоҳад гашт. ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати муқовимат ба коррупсия мунтазам чораҳои мақсаднокро роҳандозӣ намуда барои ба вуҷуд овардани фазои зидди коррупсионӣ зинаҳои ташкиливу ҳуқуқиро муҳайё кардааст ва минбаъд низ вобаста ба рушди босуръати муносибатҳои нав ин иқдом идома дода мешавад.